салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. имрӯз ман шумо яъне обични видео дорум, яъне эълон дорум, эълони беҳад муҳим. шояд ки бисёриётон хабар дошта бошем ва шояд ки бисёриётон хабар надошта бошем ва имина барои ҳам бардорае ки хабар надорен, ман хабари хуштон дорум. чӣ ки медонед, то имрӯз қариб зиёдаи 2 сол мешавад ки бо сабаби коронавирус раҳо маҳкам буд, границаҳо маҳкам буд ва одамое ки документашон тамом мешуд маҷбур мешуданд ки бечораҳо ба самолёт Тоҷикистон биён браванд ё ки ягон давлати ближайши. Вот аҳози границаҳо пешком гӯштага мисол пиёда шумо мерен а граница чӣ ки 2 сол пеш буд ба мошино 5000 6000 7000 рубл чӣ буд нархи наводаё дошта бошен агар мерафтен Қазоқистон ба мошин мехестен меомаден. Вот имина анам хали граница боҳоишида бо шумо ҳозир метавонед ки ба ҳазор границаи Қазоқистон рафта биёен ва агар даё дошта бошем ма 2 сол пеш ҳамин шумо да як компания хати кор мекардам акай олим агар даётон боша мисол мебурд одамора граница мерафт ай 2017 рекламаш мекардам то соли 2019 охираш то 2020 то вақте границаҳо маҳкам шуд баъди 20 тамом всё дига ҳам ба самолёт граница мегузаштанд. Так вот ина номераш дар рӯи экран одамои бовария хто медонен уже ма 3 сол ма реклама кардагим лично худам реклама кардагим 3 сол рафтаган овардаган хай жалоб шудаги нестай. Вот номерашон дар рӯи экран как обычно ай ҳам Москва ва Московский област кадоме ки документ надорен мисол проблема дорен документатон преживат накунед занг мезанед мебиён именно ай ҳамун ҷои хотон мегиранд мебарандтон бо соқ саломат худо хоста боша мебиёрад дар ҷои хотон мемонандтон барои одамое ки документ надоранд ва ҳамин проблемаи документани бо ягон чӣ ёрдамтон мекунам масъала советон метавонам бо чиқо кардан дакор ана номери дар рӯи экран марҳамат ай номи канали Некатоб как обычно шумо агар салом расонед ва гӯян ки мо ай ҳамҷа номеро гирифтем шумо да 500 рубл скидка мекунанд хеле ки ҳамон пеш буд ҳама чиз 100% бародарон хай я ма хел мекунем я сабука хела сабука да фикрима барои ки пеш и чиз невозможно буд. Хай бародарони азиз инам хали гапу чап ина номеро дар рӯи экран истифода барен ва ягон соат пас бо видеои асосӣ дар канал мебирояд. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Пока.